дар партави дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷумла бо мақсади татбиқи ҳадафҳои солҳои рушди саноат эълон гардидани солҳои 2022-2026 бо ибтикори Кумитаи рушди сайёҳӣ дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор бо ҷалби масъулини шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва субъектҳои фаъолияти сайёҳӣ дар мавзӯи имконият ва дурнамои рушди саноати сайёҳӣ дар минтақаи Ҳисор ҳамоиш баргузор гардид. тазаккур дода шуд ки сайёҳӣ яке аз соҳаҳои муҳими иқтисодиёти ҳар як давлат ба ҳисоб рафта дар тӯли даҳсолаҳо новобаста ба буҳрони иқтисодию молиявӣ, таҳаввулоти сиёсӣ ва тағйироти иҷтимоӣ бо суръат ва устувор рушд намуда дар таъмини шуғл ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум нақши муҳим дорад. дар ин самт саноати сайёҳӣ дар ҷаҳон доимо дар ҳоли рушд буда ба таъсири сайёҳӣ дар иқтисодии ҳар як кишвари алоҳида алоқаманд аст. дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳамасола саноати сайёҳӣ рушд ёфта бо бунёди роҳҳои сатҳи байналмилалӣ, нақбҳо, инфрасохтори сайёҳӣ, таъсиси осоишгоҳҳо дар минтақаҳои гуногуни кишвар боз ҳам ташкил меёбад. имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон 5 минтақаи озоди иқтисодӣ мавҷуданд ки дар ин минтақаҳо корхонаҳои азими саноатӣ фаъолият доранд. боздиди сайёҳони хориҷӣ аз ин минтақаҳо ба манфиати кор буда ин навъи хатсайри сайёҳии саноатӣ ба иқтисодиёти ҷумҳурӣ фоидаи зиёд меорад. бо дастгириву ташаббусҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қатори соҳаҳои дигари иқтисодиву иҷтимоӣ дар соҳаи сайёҳӣ низ ислоҳоти муҳим амалӣ карда шудаанд ки ба рушди устувори соҳа замина гузоштааст.